ина шаҳри мюнхен автобусҳои детажа буда дуюм этажа яккам парта шиде поки шаҳра беҳад хушрӯ тамошо мекунем. ирӯз шанбе мардум ҳама истироҳат, ҳама дар инҷа мардум бисёр великар мекунанд. нигоҳ кунед вале инҷа парковкаҳои велик натофтаистанд. вале парковкаҳои велик мебинед ба камаш 40-50 велик вастагие бо дар ҳар як бехоҳи кӯчада бигем тагои мост ҷои парковка ҷои холики аст парковка кардагия парковка платная пеш меёрум оз инҷа мебинед. ина мошинаи пушти намида чиликамдаги ҷояда чӣ метова онам ҷода кӯч раҳои великам дора. ана инҷа нигоҳ кунем бо чӣ мондаги оина мондаги барои ахири раҳ бинӣ ки велик чӣ тамом шуд ё не. ина бо дутаи дигам боли омодаста нагузашт. наида дурим коляскаш кӯдакшай. ана акай диловарай меҳмонӣ наомон. Европейский стиль из старый город. Шахр здесь бегем ки дизайной кӯҳна и сама дизайной нав. Поли зелиҷа миса хона буда. ина уҷа шаҳраку майдак ама ая мостам манон хеле қадарай. Навешид мост ту так мошино мераванд вале ай усу мебурам. کاری پاموش آمد نگاه کاملا راه میده. گرام میکنم سویتافور سرخای کبوتای گفتی اپو زرده که ویا که آمدن آرا راه میکنه پیش خودم اتوبوس پروپسکات کرد دستاشو برداشت زنان که چی باید خیلی کاری گفته که پروپسکاتش کرد روی سرخ شد شام اشاره کردن که بگذار جوی کریمانتای خیلی رنگ پلاسماس دیگه و دیگه شو میکنن وسو میکنن پیش خودگار چیورا نواشون جدا میکنن جوی که سازای تیز هوا کراسکه کرده مقصد معین میکنن هر کس را اختیار داره. камерои ки штраф мекунанд ку дах монастаи хата бурзари мезанда иҷа нест ҳами шаҳри мюнхенда светофора хат нигоҳ кунед автобус хати сафеда гузаштаги қариб ям ним метр биромадаги ай хата камеро нестани хеле камеро фақат ҳастанд раҳоро ай дурӣ нигоҳ мекунанд случай ягон авар ягон гапчап шава ки гунаҳгор гуфта ӯро меёванд хеле хати чӣ гузашти не агар ки дар ҳолате ки сирқ гузашти ҳамон шахсе ки камероро назорат мекунад ӯ да милисо мега милисо сир карда меояд меқапанд як ҷаримаи хушрӯб 4-5 ҳазор сомонат мекунанд баъд дига намегзарӣ. туннел гуфтем ина баъди туннели иса мошино биромада истиён уҷа мақсад пробка кам мешава ҳам баъд дар светофор ҷидат намекунанд аюдса рост мехезанд мераванд. экрани лабовои чия нигоҳ кунед автобуса ҷазирай оз баҳорай замбуров бисёрай ана пашаву маша дар раҳои шоли шоҳроҳ мебурӣ инҷа дар полни кабутӣ да охида тараф замини корам барои ҳам ягон хомӯшакай замбурай ягон пашаи дигай автобус тест ки меравад мезанад ҳам хеле дар лабовоиш ҷазира мешуда.
иҷода бо мост меша. Танаи моста бинем уже шоҳроҳ знакай раҳи 9 намерем. А9 мерем, баъд А6 мешава. ай А6 А10 мерем, 10 Берлин айда, он раҳи мо Берлин бояд бирем. Вай Берлин А10 кати ус раҳи чанд буда ёдам биромад. Баъд авсо мегзарем тарафи Полша мерем. ҳама техникаву чизои даркорӣ барои кор вертилапоки таъминай. аз техникошон дар авро мебинем, асобина камера мекунам. ина моста биромадем, устида мардим мусам. ами як чиро аҳамият додум вақте ки айдарин ами Германия, особина Германия, Франсия дам набуд. 30 километр ай хонат раҳи дур бубура. ами 30 километре ки ай хонат мебурои мерай, чиро шоҳроҳ мебурои мерай. мақсад раҳои калон кати бе светофор, бе пешход. ами газ мети мерайда фақат. ана уже ин раҳи рафтестем дасти рост мошин мегарда раҳи не. Иҷа парковкаҳои BMW ва дига шай. Иҷа да че гипермаркет будай бахилон супермаркет бозор будай бозор. Парковкам знак буд, бозор буд. Либосу дига чизашон оварда фурӯхтаистанд. ина уже тамом шоҳроҳ мебуроем. ба хиёлам чишае тана чӣ мегӯянд музеиш касе медона бинависа. барои ман худам дар мюнхен бисёр нагаштам, дар бораш нахондам, маълумоти зиёд надорам. чизе ки гуфтем дидистам камера кардистам ки шумоам бинед. я нигоҳ кардам вой ин вишкаи баланд намедонам барои самолётай боз ҳавояй чӣ намедонам. Нюрнберг на Мюнхен аэропорт. наҷа стоянкаҳошон стоянкаҳои детаҷа. онам ай сабаби парковкаву дигаш нашава ёкнем мости таи заминяй. авен BMW даҳшатаи иққадар баланд. ҳаям истеҳсол дар Германия ки аст. ҳая навои лабовои мошин маълум шитора кида чӣ ҷазира. не чӣ набуда стоянка да маълум нест, чӣ да музей чӣ да маълум бона нест. ягон ҷои офисошонай чун иҷа парковкаҳо намаш. будкое ки мардум истироҳат мераванд сезони гармӣ шуд. як оила, як зану шӯ, як кӯдак кати мумкин ҷо мешавад. 3-4 одамро ҷои хоб ҳаст. холодильник дора, ягон мушкаи 100 литра об дора барои об запас. ҳаи хонаи шӯравӣ чоркин ҷай. мошинои кӯҳна кам дида мешавад. машини осиёи миёна рафта давлатои бигем ки ҳамин чида охе на он қадар иқтисодӣ бо ям мошинои кӯҳна арзонай мераванд. наҷада бо ҳамчаям бо мост ай туннел ишои боло
на техникаи чи машина мебарда да болош мемона эвакуатор доставкаи чио подобие спринтер не Volkswagen подобие спринтер